се хонага бо нархи 560 000 сомонӣ дар тарафи 33 микрорайон пушти мактаби Умари Хайём 33 микрорайон дар ин тараф раёсати БДА ва аз ин тараф бошад Глазной ва политехникум. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ се хонага кардагианд бо масоҳати 75.8 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. нархи хона 560 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. марҳамат, навормона шурӯъ мекунем. кладовка, ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷра. аз кладовка шурӯъ мекунем. сабти хона ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед. рақамҳо барои реклама 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм нависед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.